буриши қайсарӣ ин гирифта баровардани тифл ва ҳамроҳак бо роҳи ҷарроҳӣ, яъне бо буридани девораи пеши шикам ва девораи бачадон мебошад. дар ҳолатҳои зерин буриши қайсариро мегузаронанд. якум. дар ҳолати дар мондани тифл ҳангоми таваллудшавӣ. дуюм. дар ҳолати ҷойгиршавии патологии тифл. сеюм. пешомади машима яъне пешомади ҳамроҳак низ меноманд. чорум. то партофтани танобаки нов ва ба буғишавии тифл овардани он. панҷум. пеш аз муҳлат ҷудошавии ҳамроҳак. ва шашум. ҳомиладории бисёрҷанинӣ. инак гузариши амалиёти ҷарроҳии буриши қайсариро мебинем.